Так. салом дӯстони масъали ва ин забон омода аст. имрӯз дар рубрикаи фарқаш чи мо бо шумо ду калимаи ҳастанд муҳим ва бисёр ба ҳам монанд сам ва эниро меомӯзем. сам ва эни дар забони тоҷикӣ ҳамчун ягон чиз ё ин ки ҳеҷ чиз тарҷума мешаванд ва онҳо бо исмҳои ҳисобнашаванда ва ҳисобшаванда истифода бурда мешаванд. масалан ягона фарқияти онҳо дар забони англисӣ дар ин аст ки сам аз эни сам истифода бурда мешавад бо ҷумлаҳои позитив, яъне ҷумлаҳои тасдиқкунанда ёки ҷумлаҳое ки ягон инкорӣ ёки саволӣ нестанд. масалан there are some flowers in a vase on the table. дар бораи стол якчанд гул дар гулдон аст дар болои стол. ё ин ки мисоли дигар he needs some medicine. вай ба дору ниёз дорад. асосан дар забони тоҷикӣ вақте ки сам мо мегӯем ягон мегӯем ки тарҷума намешавад. вай ба дору ниёз дорад. he needs some medicine. ба вай ягон дору лозим аст. ва мисоли дигар there are some people gathering outside. дар берон якчанд одам ҷамъ шуданд. чӣ хеле ки мо дидем дар ин ҷумлаҳо ягон ҷумлаи инкорӣ нест, ягон чизи саволӣ нест ва сам истифода бурда мешавад ҳама вақт бо positive sentences, яъне ҷумлаҳои тасдиқӣ ё ин ки мусбат. ва эни истифода бурда мешавад дар забони англисӣ барои ҷумлаҳои инкорӣ. вай ҳам ягон тарҷума мешавад, ягон чиз, ҳеҷ чиз, касе ё ин ки ҷумлаҳои саволӣ. масалан there aren't any students in the classroom. дар синфхона ягон донишҷӯ нест. ой худо ягон машин ман наметонам, ягон машин ман ягон шофёр ба ҳисобам нестай. ё ин ки мисоли дигар I don't want to drink any juice. ман ягон сок ё ин ки ягон шарбат хӯрданӣ нестам, нияти хӯрдан ҳам надорам. He hasn't received any emails. вай ягон нома, ягон чиз нагирифтааст, қабул накардааст. ва мисоли дуюм ки калимаи эн истифода бурда мешавад, ин ҷумлаҳои саволӣ аст. Do we have any bird in the house? мо дар хона ягон нон дорем. Do we have anyone who can go to the market? мо ягон кас дорем ки ба бозор равад. Is there anyone on the library? дар китобхона оё ягон кас ҳаст? ва мисоли инҳо. так ина ки ин буд дӯстон фарқ байни калимаҳои сам ва эни. чӣ хеле ки гуфтем сам бо ҷумлаҳои тасдиқӣ истифода бурда мешавад ва эни бо ҷумлаҳои саволӣ ва инкорӣ. то дарси дигар бай. раҳмат бошад. худо баракат биёй парвардигаре ки